ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. хушхабар барои муҳоҷирон. 71 парвоз миёни Тоҷикистон ва Русия. ҳар рӯз 7 парвозӣ ба инобат гирифта шудааст. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон расман гузориш дод ки барои интиқоли тоҷикистониён аз Русия ба ватан 71 парвози чартерии дигар то охири моҳи сентябр ташкил карда шавад. душанбе 16 сентябр вазорати корҳои хориҷӣ ба диққати ҳамватанон мерасонад ки бо мақсади баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ ва мубориза бо коронавирус қарор қабул кард, ки тариқи ширкати миллии Somon Air аз 16 то 30 сентябр 71 парвози иловагии чартерӣ ташкил мекунад. бояд қайд кард ки парвозҳои чартерӣ тибқи тавофуқ ба мақомоти Русия анҷом дода хоҳад шуд. ҳамватаноне ки ба ватан баргаштанианд бояд маълумотномаи тиббӣ дар бораи надоштани вируси корона ки на бештар аз 96 соат пештар аз парвоз омода кардаанд пешниҳод кунанд. кӯдакони то 3 сола аз гирифтани ин гуна маълумотнома озод мебошанд. вазорат иттилоъ медиҳад ки вақтҳои охир намояндагони дипломатӣ ва консулияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Русия ҳолатҳои ба даст овардани маълумотҳои қалбакии тиббӣ дар бораи олуда набудан ба коронавирус аз ҷониби шаҳрвандони Тоҷикистон ошкор ва пешгирӣ мекунанд. дар ин робита ба диққати шаҳрвандони Тоҷикистон расонида мешавад ки мутобиқат тағйиротҳо ба кодекси ҷиноии Тоҷикистон барои дидаву дониста паҳн кардани бемориҳои сироятӣ ҷазо пешбинӣ шудааст. нафароне ки ин гуна бемориҳоро пинҳон медоранд ва маълумотномаҳои тиббии қалбакӣ пешниҳод мекунанд, мувофиқи тағйиротҳои зикргардида бо кодекси ҷиноӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. рӯйхати шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро ки тавассути парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистон баргаштан мехоҳанд, комиссияи махсуси сафорати Тоҷикистон дар Москва ва консулгариҳои кишвар дар Русия тартиб медиҳад. дар ҳамин ҳол пеш аз ҳама беморон, заноне ки кӯдаки хурдсол доранд, солхӯрдагон ва нафароне ки ба Русия сафари хидматӣ доштанд дар сафи аввали рӯйхат қарор мегиранд. ҳамватанон метавонанд аризаҳояшонро барои баргаштан ба ватан дар намуди электронӣ ба нишонаи чартер rusia@mfa.tg барои баррасӣ ба комиссияи болозикргардида ирсол кунанд. ҳамин тавр аз 16 то 30 сентябр парвозҳои зерин ба нақша гирифта шудаанд. 16 сентябр Екатеринбург Душанбе ва Москва Душанбе 3 парвоз. 17 сентябр Санкт-Петербург Душанбе, Новосибирск Душанбе, Москва Душанбе 3 парвоз. 18 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Уфа Душанбе. 19 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Краснодар Душанбе. 20 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе, Екатеринбург Душанбе. 21 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Иркутск Душанбе. 22 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Новосибирск Душанбе, Санкт-Петербург Душанбе. 27 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Красноярск Душанбе, Сургут Душанбе. 24 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе, Новосибирск Душанбе. 25 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Уфа Душанбе, Краснодар Душанбе, Екатеринбург Душанбе. 26 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе. 27 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Екатеринбург Душанбе, Новосибирск Душанбе. 28 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе. 29 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Новосибирск Душанбе, Сургут Душанбе. ва 30 сентябр бошад Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе, Уфа Душанбе, Екатеринбург Душанбе. ин буд хабарҳои охири авиасабшини Тоҷикистон ва Русия. аз шумо хоҳиш мекунам ҳамватанони азиз, дар канали мо обуна шавед ва дар видеоҳо лайк монда бо канали Saif Pro бошед. то барномаҳои дигар.